салом арз мекунем ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. имрӯз хабарҳоеро мегӯем ки шумо аввалин бинандааш ҳастед. оғоз мекунем. бозии дастаҳои Милан ва Интер дар доираи рақобатҳои ҷоми Италия яке аз беҳтарин бозиҳои ин ҳафта хоҳад буд. ин бозӣ ба он хотир беҳтарин бозӣ хоҳад буд ки ҳам ҷаззобияти бозӣ моро маҷбур ба тамошо мекард ва ҳам ҷангу ҷанҷоли ивазшавиҳои аҷиберо дар бар дошт. хулас мо шоҳиди ивази футболбозон не, балки ивази довари асосии майдон шудем ки ин дар таърихи футбол хеле кам мушоҳида шудааст. дар дақиқаи 80-уми бозӣ довари майдон Пауло Валери хоҳиши аз майдон берун шуданро пайдо кард ва шароит фароҳам омад ки ӯро довари эҳтиётӣ Даниэле Кифи иваз намояд. Валери дар ин бозӣ ҳамин қадар кор кард ки ба Ибрагимович ду корди зар нишон дод ва ҳатто ба дарвозаи дастаи Милан пеналти таъин сохт. баъдан маълум гашт ки Пауло Валери бо сабаби осеб дар ба истилоҳ буҷулаки пояш бозиро дигар доварӣ карда натавонист. дар он ҷо одамон ҳамин қадар нозук ҳастанд ки дар андак дар дигар бозиро идома дода наметавонанд. баъд чизи дигар ин ки охир довар бо ту бозӣ намекунад ку. масалан дар ҷои мо довар то пояш нашиканад аз майдон намеравад. аз бозии дастаҳои Милан ва Интер дида ҷанҷоли титанҳои тарафайн Златан Ибрагимович ва Ромелу Лукаку тамошобобтар буд. чун қоматбаланд ва ба қавли худамон бузбаландтарин одамони ин бозӣ қариб буд миёни худ ҷанги танбатан ташкил мекарданд. аз Ибраку боварӣ аст, вале аз Лукаку чунин саҳнаро интизор шудан номумкин аст. хулас Ибра ва Лукаку дар охири қисми аввал дар як бархурд ба ҳам омаданд ва бо сар ба якдигар як занозанӣ карданду аз ҷониби довар ба гирифтани корди зард шӯхӣ карда гӯем сарфароз гардиданд. сабаби ҷанҷолро дар як нофаҳмӣ миёни ҳарду медонанд, вале кори Ибра мисле ки дар ин бозӣ омад накард. ҳарчанд голи ягонаи дастаашро маҳз шведии ҷанҷолзо зада буд. дар дақиқаи 58-уми бозӣ Ибра як иштибоҳи дигар карду ба корди сурх аз майдон бадар шуд ва Милан бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. ман ҳайрон ки чаро Ибрагимович ва Лукаку ба ҳам бархӯрд карданд ва онҳо ку замоне дар Манчестер ба қавле аз як гиребон сар мебароварданд. хулас дастаи Интер дар даври финалии ҷоми Италия бо Ювентус во мехӯрад. агар ба шарте дастаи Спал дар вохӯрӣ бо Ювентус афсона нишон надиҳад. интихоботи президентии бошгоҳи Барселона ки мебоист рӯзи 24 январи ҳамин сол баргузор шавад бо сабаби хуруҷи бемории коронавирус ба моҳи марти фасли баҳор мавқуф гузошта шуд. ин дар ҳоле аст ки аъзоёни ҷамъияти бошгоҳи каталонӣ бояд тавассути почта аз 29 январи соли ҷорӣ то 9 феврал овоздиҳии худро ба номзади арзанда гузоранд ва шаби 7 март бошгоҳи Барселона аз президенти нави худ тавассути сомонаи расмиашон муаррифӣ хоҳанд кард. гуфта мешавад ки танҳо 3% овоздиҳандаҳо берун аз кишвари Испания ҳастанд ва дигар ҳама аз дохили Испания ё аниқтараш аз Каталония. барои президент шудан дар яке аз беҳтарин бошгоҳҳои дунёӣ 3 нафар номзад мубориза мебаранд ки инҳо Жоан Лапорта, Виктор Фонт ва Антони Фреша мебошанд. медонед ки президенти бошгоҳ мешавад ҳамоне ки Мессиро ҷонибдорӣ мекунад. аммо гап сари ин аст ки Месси воқеан ин тобистон дастаро тарк мекунад ки ман баъдтар дар ин бора ҳарф хоҳам зад. лео Месси ҳарчанд маҳкум мекунад онеро ки ба Манчестер Сити рафта нест, вале журналистон ҳамеша асли мавзӯъро таҳқиқ кардан мехоҳанд. дирӯз як журналисти пойгоҳи иттилоотии Канал Плюс Жофре Гаретье дар пахши мустақим гуфт ки Месси ва ҳамсару кӯдаконаш ҳоло забони фаронсавиро меомӯзанд. барои чӣ Месси ин забонро меомӯзад вақте ки ба Манчестер Сити рафта нест? ин номаълум аст, вале ин хабарро нафаре ба ман расонид ки хеле боэътимод аст ва ман ба ӯ боварӣ дорам, гуфтааст журналисти мазкур. ҳамагон инро ба гузариши аргентинӣ ба ПСЖ рад медиҳанд, ҳарчанд сабабҳои зиёде барои инро бовар кардан аст. якум ин ки ҳамдастаи Месси дар мунтахаби Аргентина Леандро Паредес дар як мусоҳиба ба пойгоҳи иттилоотии Корьер дело Спорт гуфт ки ҳоло дастаи парижӣ имкониятҳои ба даста овардани Мессиро таҳлил мекунад. дуюм ин ки директори варзишии дастаи ПСЖ Леонардо дирӯз аз минбари баланд гуфт ки Месси баринбозингарон ҳамеша дар рӯйхати ПСЖ ҳастанд. ба гуфтаҳои директори варзишии бошгоҳи парижӣ ҳатто номзад ба президенти бошгоҳи Барселона Жоан Лапорта ҷавоб гардонида буд.
агар ин гап овозаҳо қурб намедошт, ин суханҳо оташи хашми ҷониби Барселонаро бар намеангехт. Месси бошад ҳамчун футболбози касбӣ аз ин суол ҳамеша мегурезад ва дар нишастҳои матбуотӣ такрор ба такрор мегӯяд ки ӯ фақат тобистон дар бораи ояндааш ҳарф мезанад. ҳоло дар мавриди пешравии бошгоҳи Барселона андеша дорад, вале ин ҷо суоли асосӣ ин аст ки чаро Месси маҳз ҳамин сол забони фаронсавиро меомӯзад? Пеперо дар Реал ёд доред? Шуморо намедонам, ман ӯро яке аз футболбози дағалкор ва ҷангҷӯ мешинохтам ки инро бештар дар бозиҳои Эл Классико мушоҳида мекардем. Ҳамин симои худи Пепе мисли одамони бадҷаҳл аст. мебинӣ мегӯӣ ҳозир касеро ба қавле таги шатта мегирад. Хулас ӯ аз Реал рафт ва дигар мо дар Эл Классикоҳо ҷангу ҷанҷолро камтар мебинем. бале ӯ аз Реал рафт. ӯ ҳоло дар Портуи Португалия бозӣ мекунад ва аз ҷанги охирини ӯ бароятон мегӯем ки чӣ хеле рух дод. Порту дирӯз дар саи Фаренсеро дар доираи чемпионати Португалия бо ҳисоби 1-0 шикаст дод ва Пепе гумонам саргарми бозӣ буд ки дар майдон ҷанҷол накарду баъди бозӣ фаҳмид ки бо касе ҷанг накардааст. аз ин рӯ тасмим гирифт бо рақиб не, балки бо ҳамдастаи худ даст ба гиребон шавад. дар навор дида мешавад ки чӣ хел ҳамдастаҳо Пепе ва Мамаду Индиае ҳангоми якдигарро таҳният гуфтан ба ҷанги танбатан мехезанд. ҷузъиёти ҷанҷоли онҳо то ҳол маълум нест ки барои чӣ онҳо бархӯр карданд. танҳо ҳамин маълум ки баъдан Мамаду дар саҳифаи иҷтимоии худ аз чунин кор рух додан изҳори пушаймонӣ кард ва Пеперо бародари худ хонд. президенти бошгоҳ низ инро дар ҳамфикр набудани онҳо донист ва гуфт ки чунин масъалаҳо барои мо ҷиддӣ нестанд. гуфтаниам ки Пеперо девона нагӯед, чун ҳатто девона ин корро намекунад. ҷанҷол дар чемпионати ҷаҳон оид ба гандбол дар Миср. медонед чӣ гап шудааст? дирӯз дастаҳои Словения ва мизбонони мусобиқа мунтахаби Миср дар доираи даври чоракниҳоӣ ба ҳам бархӯр карданд, вале чанд бозигари мунтахаби Словения дар ин бозӣ иштирок надоштанд. медонед барои чӣ? онҳо пеш аз бозӣ заҳролуд шуданд ва бо сабаби дарунравии зиёд натавонистанд ба майдон бароянд ки ба гуфтаи ҷониби словениҳо мисриҳо ба заҳролудшавии бозигарони онҳо даст доранд. гуфта мешавад ки се гандболбози Словения ҳоло дар беморхона бистариянд ва аксарияти онҳо бо вазъи хело бади саломатӣ бозиро бо мунтахаби Миср пушти сар карданд ки дар ин бозӣ мисриҳо дастболо шуданд. федератсияи гандболи Словения дар сомонаи расмии худ ба таври дипломатӣ даст доштани мисриҳоро дар ин қазия расонаӣ кард ва федератсияи байналмилалии гандбол бошад инро як ҳолати фавқулода донист. ҳарчанд ин ба ҳолати ногаҳонӣ монандӣ надошт, чун далелҳо боз ҳам ҷониби мисриҳоро гунаҳгор мекунад. ММА худ як варзише аст ки баъди чанд рӯзи рақобат маълум мешавад ки ба қавле кӣ бисёр шатта хӯрдааст. дар набарди Конор Макгрегору Дастин Порье ба назари шумо кӣ зиёд осеб дидааст? оне ки баъди ташхиси тиббӣ ки чанд вақт ба октагон баромадан наметавонад маълум гашт ва табибон Конорро барои 180 рӯз аз ворид шудан ба рақобатҳои ММА маҳрум намуданд. ин дар ҳоле аст ки Конор Макгрегор аз ҳисоби осебҳои бардоштааш дар ин набард дар қисмати рӯй ки ба гуфтаи табибон чандин ҷои ӯ осеб дидааст муддати ним сол бо касе рақобат намекунад. Дастин Порье бошад бо ташхиси табибон ягон осеби ҷиддӣ надидааст ва ӯ метавонад баъди як ҳафта ба октагон барояд. акнун мухлисони Порье ва Ҳабиб метавонанд бо дили пур дар ҳама ҷо баҳс кунанд ки Порье ба қавле мардак бар ин Конорро зад. бачаҳо, хабари кӯтоҳ ва муҳим. Томас Тухел собиқ сармураббии дастаи ПСЖ имрӯз сармураббии дастаи Челси гардид. қаблан низ дар ин маврид сару садоҳо буд ва имрӯз овозаҳо ба ҳақиқат табдил ёфт. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.